кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар сохтору мақомот ва кумитаву ташкилот инчунин аҳолии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Хатлон ҷиҳати гузарониндани корҳои ҷустуҷӯӣ зериобӣ ва рӯйобӣ ҷасадҳои оила ва фарзанди марҳум Алишер Мирзонабод ҳама тадбирҳоро амалӣ намуда истодааст. ин аст ки бо дар назардошти 30-40 сантиметр баланд гардидани сатҳи оби дарёи Панҷ ва дар баъзе аз минтақаҳои дорои дарахту ниҳол ва хошоку буттаҳои гуногун ба монеаҳо рӯбарӯ гардидани корҳои кофтуковӣ намояндагони агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Хатлон ба корҳои ҷустуҷӯӣ аз худ саҳм гузошта истодаанд. худоёр Латифов ва Қурбон Наҷмиддинов кормандони хоҷагии ҷангали ноҳияи Шамсиддин Шоҳин мебошанд, ки дар якҷоягӣ бо наҷотдиҳандагон дар минтақаҳои дорои дарахту ниҳол ва хошоку буттаҳои гуногуни дарёи Панҷ дар гузарондани корҳои ҷустуҷӯии рӯйобӣ ва зериобӣ иштирок доранд. ёдовар мегардем ки корҳои ҷустуҷӯии зериобӣ ва рӯйобӣ ҷиҳати дарёфти ҷасадҳои оила ва фарзанди марҳум Алишер Мирзонабод аз ҷониби сохторҳои дахлдор ва аҳолии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Хатлон идома дорад.